ассалому алайкум. касоне ки дар гурӯҳи фейсбуки ҷорф дарвоз аъзо ҳастанд ва мо яке аз силсилаҳоеро сар мекунем ки онро мо метавонем бигӯем ҳамчун китоб бояд хонд. чунки ин гурӯҳ на барои он аст ки мо якдигарро салом фиристем ё ин ки ба ин ё он рӯзҳо табрик кунем ва ин чизҳо албатта хубанд, ин муносибатҳои иҷтимоиро месозанд ва ин боиси беҳтар шудани зиндагии одамон мешавад ва умуман дӯстони зиёд хуб ҳастанд, чунки бисёр вақт онҳо якдигарро дастгирӣ мекунанд ва зиндагиро барои мо шумо осонтар мегардонанд. Вале боз фаромӯш набояд сохт ки ин гурӯҳ боз барои он сохта шудааст ки дар деҳае ки мо аз он ҷо баромадаем, дар деҳае ки мо калон шудаем, боз бештар касоне ҳам бошанд ки на танҳо майлҳои масалан чи самти тиҷорӣ, чи самти сиёсӣ, чи самти дигар варзишу ҷавонмардию дигар чизҳо бошад, боз самти касое ҳам бошанд ки самти интеллектуалӣ, ақлӣ бошанд. барои ҳамин мо ин силсила суҳбатҳои видеои худро бо ин гурӯҳи фейсбук ҷорф дарвоз сар мекунем, то ин ки дастгирӣ кунем албатта аз он корҳо амалҳое ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мекунад барои он ки давлати Тоҷикистон ҳамчун он тактика ва стратегияе ки гирифтааст, мардуми худро ба зинаи интеллектуалӣ, ба зинаи оқилӣ бирасонад, ки яке аз дастовардҳои бузурги иҷтимоии мо мешавад. ва касе ки соҳибақл аст, бо ӯ осон аст суҳбат кардан, чунки мантиқро мефаҳмад ва бо ӯ дар ин ё он бора баҳсҳое кардан мумкин аст ки аз доираи ақл берун намешавад ва сабаби рушду нумӯи кишвар шуданаш мумкин аст. барои ҳамин мо сар мекунем хондани китобро аз яке аз асарҳои зиндаёд устод худои Шарифзода ки номаш ёддоштҳо ва ҳикоятҳои воқеӣ ҳастанд. ва дар ин китоб як воқеае навишта шудааст, нақл мешавад ки дар бораи яке аз одамони шинохтаи дарвоз, деҳаи ҷорф, Комилшо Бедимоғов ҳаст. акун тасаввур кунед бузургии олимона, ки олим метавонад бо як ранги қалам, ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст ки ранги қалами олим аз хуни шаҳид болотар аст. худованд ва расули ӯ ростгӯ ҳастанд. бинед ки ин қадар корҳои хубе ки Комилшои Бедимоғ кардааст, қадар гӯем ки як партияи хуби халқӣ ҳам гӯем ки дорад, ки онро бештар чун ба худаш ҳамнишин мешавед, ҳамсӯҳбат мешавед, мефаҳмед. вале ҳамаи ин ба фано, ба фаромӯшӣ меравад баъди сари одам. вале олим метавонад ки инсонро абадӣ кунад, зиндагии ӯро дар арсаи таърих, дар он бойгони таърих бимонад. ва қисса аз чунин сар мешавад ки Комилҷон ҷавонмарди хушсӯҳбат, ҳазлгӯй ва латифагӯй аст. ҳар бор ки ӯро бинам, баъди пурсукови хонаву рӯзгор сухан ба сари гапҳои нав меояд. аз бас ки ин одати муқаррарии миёни мо шудааст, ӯ дар интизори таҷассуру таҳпурсии навбатӣ табассуми айёронае мекунад ва сарашро ба тарафи китфи росташ хам карда ба сӯи ман бо ваҷоҳату суоломез менигарад. ман ҳам ӯро бисёр интизор надода дар ин навбат пурсидам: ин вақтҳо дар куҷо мегардӣ? бо чӣ корҳо машғулӣ? ака, замони саргардонӣ да, айпаи зиндагонӣ гаштем. тирамоҳ як дафъа ба Тошканд гузар карда, як миқдор ботии занонаву кӯдакона овардам.
қисмашонро дар душанбе ним кола карда, боқиро ба дарвозу ванҷ бурда, хӯроку пӯшоки зимистонаи хонагиҳоро таъмин кардам. акнун додарамро ҳамроҳ гирифта рӯй ба шаҳри Саратови Россия дорем, ки як молу муомила оварда таҳкурсии зиндагии баҳору тобистонро гузорем. хайр, аз қишлоқ ки омада бошӣ, чӣ гапҳои нав аст дар он ҷо? азбаски Комилҷон мақсади моро аз гапҳои нав мефаҳмад, бо овози марғуладораш қоҳ-қоҳ хандида чизеро нагуфт. дар ҳақиқат яке аз феъл одатҳои хуби акои Комилшоҳ ҳамин аст, ки бисёр хандаи аҷибе дорад ва инро бинед, ки дар ин ҷо устод дарс кардам. аммо вақте Комилҷон ба ин баландӣ механдад, яқинан як гапи нав ҳаст. гапи нави Комилҷон хотираест аз корнамоҳои зиндагии ҳамдиёрон, ки бо лутфу назокати андешаву хаёлоти ӯ такмил ёфтааст. бинобар ин ман исрор намудам, ки наход ягонтаи онҳо кирои гуфтан накунад. дили Комилҷон, ки ба гуфтани латоиф ва суҳбат гарм шуда буд, гуфт: ака, биё ба чойхона гузарем ва дар сари як пиёла чой суҳбат кунем. дар чойхона баъди гардондани чою бо худашу ба ман рехтани як пиёлаги чой, Комилҷон гуфт: ҳақиқатан дар қишлоқ чанд ҳодисаи аҷиб рӯй додааст, ки мумкин аст нашундаетон. ман албатта қисме аз он воқеаҳо ё ҳатто ҳамаи онро аз забони ҳамқишлоқиҳо шунидаам, лекин нақли Комилҷон дигар асту хабари онҳо дигар. бинобар ин барои шавқманд кардани Комилҷон гуфтам: аз куҷо? дар моҳҳои охир чунон ба даву ғечи зиндагӣ гирифторам, ки касеро надидаам. Комилҷон гуфт: хайр, шунида бошед ҳам баъзе аз онҳоро барои гузарондани вақт мегӯем. ман чанде аз қиссаҳои Комилҷонро ба қадри дар ёд нигаҳ доштам, дар хона навиштам, ки намунаи онҳоро меоварам. Саллаи Маҳмад Карим. яъне ки шумо метавонед ки давоми ин қиссаро худатон бихонед. ин китобро метавонед дастрас кунед. китоби Худои Шарифзода, ёддоштҳо ва ҳикоятҳои воқеӣ, ки душанбеи 2017 нашр шудааст ва бисёр як китобчаи хубест, ки дар ин ҷо бисёр на танҳо ҳодиса ва воқеаҳое, ки гӯем ки дар худи як диёри ҷор дарвоз гуфта шудааст. дар ин ҷо дар бораи ҳатто ки Абдулғанӣ Мирзоев ва китоби ӯ биноӣ, Муҳаммадҷон Шакурӣ ва тафаккури адабиёти тоҷикӣ, дар ин бораҳо, яъне дар бораи шахсиятҳои бузурги миллати тоҷик ҳам гуфтааст. дарвоз яке аз гӯшаҳои зебоманзари Тоҷикистони азиз аст ва яке аз ҷавҳарҳои дарвоз ин деҳаи ҷорф аст, ки ба ҷаҳониён хело одамони бузургро додааст. саломату сарбаланд бошед. китобхонед.